ба мурдари ман розӣ ҳастед? овоза шудааст ки ҳасани чилам мурдааст. маҳату даст ба рӯи омин карда будам. шумо рӯҳи арвоҳи он бузургворро ноором месозед. бо баъзе мара хима мазам нестай давлениён баландай бо ин рустами ҳамсоя лексус харида ки ягон зарра раҳм надоштанд. ман чандин солҳо азият кашидам барои аксари мардуми тоҷикистон хаёл мекунанд ки ҳасани чила ягон масхарабоз аст, ягон ҳаҷмнигор аст. масалан писар кабутару парӣ шуда наметавонад. салому алайкум бародаро, чӣ хеле ки медонем мо фақат як компания реклама мекунем, компанияи баха. барои ай сарҳад гузаштан документотон тамом шуда, ягер бародар ҳозир метавонед ки занг бизанед, пашти ҳар рӯз рейс дора. ин аккаунт таҷрибаи кориши бисёр зиёда аз 10 сол мешавад ки дар ин границо сар кор дора. бе камбудӣ то ҳамин рӯза ягон шикоят нестад. ин аҷа видеои мондагим ҳамон бародарое ки ҳар рӯз канали мо мераванд, бародари бабоварияй иншоалло бародар таъминами номеро дидеси занг бизан, мо гап зан, ҳам арзон мекунад, ҳам бародари бабоварияй. мошинош мошинои тозаи хубан, бе падвадид мерай сарҳада мегзари миёй документот 100%. як саломи гарми тирамоҳӣ нисори якояки шумо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. шояд ҳайрон шавед ки чаро ин рӯз садои ман гирифтааст. хавотир нашавед, чун хунукиёи тирамоҳ аст ва таъсир кардааст, иншоаллоҳ мегузарад. ин рӯз барномаи мо бо як шодиву нишод меҳмоне дорад ки якояки шуморо аз дидораш шод месозад. имрӯз меҳмони нашри барномаи Ситорарез, ҳаҷвнигори шинохта, оне ки бо шеърҳои тозаву бо оҳангҳои ҷаззобаш хотири якояки моро шод месозад, Ҳасани Чила аст. хуш омадед акои Ҳасан ба меҳмонии барномаи Ситорарез. саломат бошед. Чӣ ҳол дорам? Хуб ҳастед? саломат бошед. шукри худо. нағз коротон нағз аст. саломат бошед. хуб шуд ки шумо даъвати моро қабул карда меҳмони барномаи мо шудед, меҳмони канали Меҳробпуро гаштед ва аз қадру қимати ки моро пос доштед мо бисёр миннатдор ҳастем. ташаккури зиёд. ман ҳам барномаи шуморо мебинам, яке бисёр ҳаловат мебарам ки шумо бо беҳтарин ҳунармандону беҳтарин овозхонҳо барнома мекунед. ин хуб аст ки аз ҳолу аҳволи ҳунармандон тез бохабар шавед, дарди дилу рози онҳоро бишнавед. биёед дар инҷо саволро шурӯъ мекунем. инҷо мо дорем саволҳои ба қавли серьёзни ва ба қавли дигар несерьёзни дорем. ба шумо кадомашро пешниҳод кунам? якта серьёзни, якта несерьёзни. беҳтарин хуб мешавад. ва аввалин саволе ки ман аз дафтари саволҳои ҷиддӣ ба қавле мегирам чунин аст. се сарояндае ки ҳамеша аҳволи шуморо пурсон мешаванд. аҳволиам пурсон мешаванд? тез тез менависанд, ҳасан чӣ ҳол дорӣ гуфта пурсон мешаванд ё ин нест? ҳастанд, шукри худо тез тез мепурсанд ҳунармандон ҳастанд. мисол наимҷони сайдалӣ бародари азизам тез тез мепурсанд чӣ ҳол дорӣ. баҳодури ғафорзод тез тез мепурсанд масалан яки дигар аз ҳоли аҳволи мо. рӯзибек файзалӣ. ташаккур. се нафаре ки мо гуфтем шумо аллакай номбар кардед. саволи ба қавле серьёзӣ мегузарем. чаро сарандаҳои машҳури мо бо сурудҳои худнею бо сурудҳои Аҳмад Зоҳир ва Кароматуллои Қурбон худро байни мардум шинохта гардониданд? аввалан ин ки ман ҳамчун агар худамро ҳунарманд ҳисобам, бояд ҳунарманд ҳунару сабки худашро дошта бошад. якта нимта бозхонӣ ин ҳеҷ гап не. баъзе ҳунармандои мо ҳамин бозхонӣ мекунанд аз ҳамин аввали албоми ҳамун ҳунарманд то охири ҳамун албоми ҳамун ҳунарманда мехонанд. ман ин нафарҳоро ҳунарманд ҳисоб намекунам. бояд ҳар як шахс сабку услуби хешро дошта бошад. масалан устод Кароматулло Шодиравони Зиндаёдро фарзандонашон ҳунараша сайқал дода истоданд, ирӯз таронаҳоша мехонанд. масалан ин боиси шукргузорӣ аст ки номи падарашон зинда медоранд. ва дар Тоҷикистон имрӯз дар ҳамин Тоҷикистон бозхонҳо бисёр шудаанд. ба қавли суруддӯстҳо суруд як аз дигара мехонанд. баъзеҳош мегӯянд ки мо рӯҳ арвоҳи Аҳмад Шоирро шод кардем. не, шумо рӯҳи арвоҳи он бузургворро ноором месозед бо баъзе овози фалшу бемаззаву бенотаву. масалан гӯем барои ман бисёр шахсан сахт мерасад ки баъзеҳо аз уҳдаи ҳамун суруд намебароянду неки бозхонӣ мекунанд. ман як 6-7 рубоиёт навиштагӣ будам барои одамое ки бозхонӣ мекунанд. масалан рӯз гап дар телефонам нест. шояд як рӯзе ман онро
ба интернет пешкаш кунам ки масалан роҳан бозхонӣ накунед, ҳар кас бояд роҳи равиши худашро ёбад. ин шаҳр ки олудаи борони баҳор аст, аз ки аст? аз Карматлуқ Қурбон аст. Ана мехед бояд дар ёд монем, дар хотираи мардум монем, на барои он ки суруди як касро дузида хонему моро баъди мурдан ҳеҷ кас ёд накунад. ин бадбахтӣ як аст. дӯст буд гӯям. як дӯст буд, як суруддӯз, як тақлидкор буд гӯям. саволи дигар чунин аст, мегузарем аз дафтари ба қавле сабук саволҳо. нақш бозед то бинем ки ба қавле зинда естествени барояд. чун шумо ҳунарманд ҳастед, ҳаҷмигор ҳастед, як нақше нишон диҳед ки мардум гумон кунанд ки шумо дар саҳна ҳастед. рустам, давай. оё шумо шунида будед ки дар интернет ва дар дигар барномаҳо овоза шудааст ки ҳасани чилам мурдааст? ман ҳатто даст барои омин карда будам. яъне ки шумо ба мурдани ман бовар кардед? бале, чун дӯстонам ба ман фиристониданд, гуфтанд ки дар тикток ба мурдааст. ва ман ҳайрон шуда дидам ки гӯё ҳасани чилам мурдааст. пас барои чӣ барои бардурӯғ будани ин гапҳо шумо ягон вокуниш барнома тартиб надодед? барои он ки он вақт ҳасани чила дар авҷи шӯҳрат қарор дошт ва шояд сухани ман ба ӯ кора намекард ва ӯ сухани маро рад мекард. аз ҳамин сабаб наёфтем рақамҳои телефонашро, чун ӯ як чеҳрае ҳаст ки шинохта дастрас карданаш хеле ҳам душвор аст. яъне ки шумо ба мурдани ман розӣ ҳастед? ором шавед акай ҳасан, ин чизро мо намехостем, аммо он чизе ки дидем ба шумо хабар расондем. мурдан ҳам қаҳрамонӣ аст, ба шарти ҳақиқат дошта бошад. бале, ташаккур, аҳсан мегӯем ки дар ҳақиқат ҳамон хотирае буд ки қариб як сол пеш баромада буд ва гӯё дар байни шаҳр овоза шуда буд ки ҳасани чила аз дунё гузаштааст ва имрӯз ҳақиқати онро мо аз забони худи ҳасан ҳам шунидем ва ҳам дидем ки ин чиз асоси воқеӣ надошт ва мо бояд дар ҳамон вақт журналистон вокуниш нишонда аз ҳаёти ӯ дар ҳамон вақт ки мегӯянд ки аловро дар гармиаш мекӯбанд як нашри хубе, барномаи хубе пешкаш мекардем. ташаккур мегӯем акои ҳасан. ва саволи дигар чунин аст, мегузарем ба саволи серьёзӣ. шоу-бизнес дар тоҷикистон ҳаст ва умуман калимаи шоу-бизнесро шумо дар чӣ мебинед? шоу-бизнес дар тоҷикистон фақат барои маблағ ба даст овардан аст. масалан шоу-бизнес мо мисли русҳо, мисли дигар мамлакатҳо агар шоу-бизнес дошта бошем, ҳунармандои мо ҳам дар як сатҳи олӣ зиндагӣ мекунанд, маблағи хуб ба даст меоранд. шоу-бизнес дар тоҷикистон ҳаст фақат ба хотире ки худфаъолият худам ёбаму паноҳи ҳунарманд ба худо. шоу-бизнес дар мо гӯем вуҷуд надорад. саволи дигар, танқид аз нигоҳи як санъатшинос ба мисли ҳасани чила, танқидро шумо чӣ гуна мепаред? танқидро ман танқиди ошкороро дӯст медорам, мисли ки ҳозир гуфтам ку. масалан танқид ба он аз нуқтаи назари ман он аст ки танқиде ки яъне ки танқиде ки ба фоидаи кор бошад, танқиде ки ҳамон кори нодуруст ба дурустӣ анҷом ёбад. ман ин хел танқидро дӯст медорам. танқиде ки барои санг задан, барои як одама пас задан, ин хел танқидро ман дӯст намедорам. танқидеро дӯст медорам ки ҳамон мушкилиро ҳал кунад, аммо барои фоида ба даст овардан, барои роҳи рост рафтан як шахс, масалан як ҳунармандро танқид мекунем, ин хел аст, ҳамонро аз танқид кардан рафта дар пешаш дар рӯбарӯ гуфтан дар кор ки вай яъне ки ислоҳ шавад. танқиди ислоҳшавандаро дӯст медорам. ташаккур мегӯем. саволи дигар чунин аст, фикр мекунам ки барномаи мо бе анекдотҳои ҳасани чила
خوب نمیگذرد. اگر که انکدوت باشد ما طبعمون هم خوش میشود و طبی تماشابی نمونه. میخواستم برای تماشابی ما یک انکدوت گوید که همگی بخنده. من یک چیز از سرنوشت نقل میکنم. یک موسیقی در خانه‌اش دراز کشیده، سرش بستگی دوران پیری رونده ایستاده است که پسرش از در می‌دارد، میگوید که ها اوتا چو کردی با سرت بستی؟ میگه بچه‌م مرا خمم مزم نیست، دولینیون بلنده با این رستم همسایه لکسوس خریده. تشکر میگه بالای دولینی بدگی. تشکر میگم. سوالی دیگر چنین است. آقای حسن بسیاری ها شاید ندونند که شما در یک تئاتر دعوتی فعالیت میبرید. این کدام تئاتر است و شما چند سال شد که در آنجا کار میکنید؟ تشکر زیاد. بسیار سوالی با مورد. این سوال رو چندین سال‌ها انتظار بودم. رستم جان دوستم، من از سال 1995 یعنی که 28 سال می شود. بله. 28 سال می شود که شکر خدا در تئاتر دولتی تجربوی اهارون به نام هنرمند اتحاد شوروی استاد زنده‌یاد محمد جان قاسموف کار و فعالیت دارم. 28 سال می شود. در این 28 سال شکر خدای تعالی چندین دولت‌ها رو سفر کردم. مثلا 4 بار بلژیک رفتم، گلند رفتم، فرانسه رفتم. اکثری مردم تاجیکستان خیال میکنند که حسن چیلاگو مسخره باز است، یگان حجم‌نگار است. من 28 سال حیات خود رو، حیات شیرین خود رو با استاد زنده‌یاد فاروق قاسم کار و فعالیت کردم. با استاد عزیز و مهربانم که امروز هر روز از سفرهای خارجی هستند، استاد قربان صابر، معلم عزیزم سبات قاسمووا، رستم جان وحیدوف. من شکر خدا 28 سال میشه در تئاتر اهارون کار میکنم. و سفرهای بهترین هم کردم. خوشبخت‌ترین انسان هم هستم. از همه هنرمند خوشبخت‌ترین در تاجیکستان حسن چیلا است. برای چی؟ هم در سوای حجم، هم در سوای تراژدیا، هم در سوای گریه، هم در سوای خنده. با اولین کارگردان دنیا گیم خطا نمیکنیم فاروق قاسموف کار فعالیت کردم. با اولین حجم‌نگار رقم یک تاجیکستان استاد عبیدالله رجب کینو نقش آفریدم که در تاجیکستان حجم‌نگار زیاد است که استاد ما رو انتخاب کردن. خوشبخت‌ترین هستم که با اوازخوان رقم یک هم گیم خطا نمیکنم صدرالدین نجوین همکاری کردم. مگر خوشبختی از این زیاد میشود. آقای حسن شما چند ساله شده؟ همگی میگن مثل 18 ساله، مثل 25 ساله میگردد. حسن چیلا 45 ساله. تولدم 8 اپریل سال 1977 است. بهترین فرزندی کلونیتون چند ساله است؟ چند فرزند دارید؟ شکر خدا 4 فرزند دارم. 2 پسر 2 دختر دارم. فرزند کلونیم سیوم کورس میخوند در دانشگاه ملی جمهوری تاجیکستان. حوصله رو جوف کردن هم به نزدیک اومده است که پسرم هم یک روز مادرش گفتن که پسرم همین تگ طبقه خوری میگویند تیز اویلادور میشوی. پسری حسن چیلاده گشته گفتن که اوچه جان طبقه که پاگیزه مشخورم شما سیر اونو مرا زن نمیتی. بهتری میگذاریم به سوالای کاراتکی. از چی میترسید؟ از خیانت میترسم. از کی میگریزید؟ از آدمان درویه. پول چی نقش میبازد؟ پول نقش اساسی رو میبازد. از مال دنیا چی ها دارید؟ از مال دنیا فقط هنر دارم. چی ها داشتن میخواهید؟ میخوام یک گروهی شخصی خود رو داشته باشم که درد دلم به مردم رسانم، شعرها و ترانه‌هایم رو با همون نفرای گرد و اطرافم تقسیم کنم. یعنی که زندگی امروزه مردم رو اون کمبودی هست در زندگی، بعضی مردم نفهمیده زنهایشون رو میرنجونن یا که مست شدن میآیند. میخوام همین چیزا رو به مردم رسانم که پیش خدمت کار کردن این باعث ننگ نیست، ماشین شدن باعث ننگ نیست. هر کس باید از دزدی کردن، از یک کاری بد کردن، این خوب است که یک پیش خدمت شوی، یک پیش از یک پیاله چای بری و مزد مینت حلال قدی کار کنی. این چیزها رو دوست. آقای حسن میدونید اینجا کجا است؟ نه اینجا کجا است؟ اینجا تالاری میبینی سانلایت است. سانلایت؟ بله سانلایت. در اینجا بیشتر مبل ها، پرده ها و قالین های خوش رنگ فروخته می شوند. با نرخ های ارزان می توانید از این اکسیه استفاده نموده به خانه خود برای زیبا گرداندن آرایش خانه خود خریداری نمایید. شما نیز با سانلایت بیایید. حتما میگویم نباشد هر چی زودتر شتابید تا اینکه دیر نمانید. از یکم آشیانه تا سوم آشیانه دیدم که همه دیوان ها، این نشستن ها، کریسلو های زیبا
марҳамат, дер намонед. ташаккури зиёд акои ҳастанд ки шумо меҳмони барномаи Ситора Рез гаштед. мо бисёр миннатдор ҳастем. Ташаккур ба шумо. саломат бошед. дар охири барнома ба шумо Рустамҷон, ба Меҳробҷон ки пушти навор аст, моро сабт мекунад ва дар рафти барнома яке асабонӣ шуда ягон гапи ноҷо гуфта бошам. ман ҳамвақт мехоҳам ҳақиқатро ошкоро гӯям. имрӯз шукри худо дар як ватани тинҷу орому осоишта ҳастем. шукрона аз он мекунем ки як пешвои миллати бузургу меҳрабон дорем. солҳои 94-95 ҳасани чила фақат як орзу дошт ки ягон шахсе пайдо мешуда бошад ки ҳамин нооромӣ ором шавад. вақте ки мо аз тарафи хатон ҳаракат мекардем ба душанбе, қариб 6-7 то 10 пост мегузаштем ки ҳар гуна одамон буданд ки ягон зарра раҳм надоштанд. ман чандин солҳо азият кашидам барои он ки соҳиби як калимаву як сухан шавем. дар донишкадаи ҳунарҳои зебо мехондем, одамони ҳаргуна буданд, солҳо нооромӣ буд ва имрӯз шукрона мекунем, шукри хоки Тоҷикистон мекунем, шукри ин ганҷи фаровон мекунем ки ба ин тинҷиву оромӣ расидем. ба ҳама ҷавонон ақлу фаҳмиши солим мехоҳам ки имрӯз фақат пайрави пешвои миллат бошанду ҳамин ватани ҷоноҷону азизамонро ҳимоят кунем, дӯст дорем. боқӣ ба ҳама мардуми Тоҷикистон саломатӣ, сеҳатмандӣ орзу монам. ба ҳама ҳунармандони азизамон барори кор хоҳонам. ягон сухани ноҷое аз даҳонам баромада бошад, узр мехоҳам. зинда бошед. ташаккур барои даъват.